дар як суҳбате ки ҳамкорамон бо вакили шӯрои Санкт-Петербург Борис Вишневский дошт, аз ӯ пурсид ки чаро ба ин гирдиҳамоӣ тоҷикон наомаданд. Я думаю, что они боятся. Я думаю, что они боятся, что ман фикр мекунам онҳо метарсанд ки барояшон мушкил эҷод нашавад. онҳо ба ин ҳам худро одамони беҳуқуқ месобанд ва ҳар корро мешавад дар нисбаташон раво дид. пулису мақомдоре метавонад онҳоро таҳқир кунад ва медонад ки ин рафтораш беҷазо мемонад. аз ин хотир ман фикр мекунам ки онҳо метарсанд дар чунин ҳамоишҳо иштирок кунанд. онҳо барои худ беҳтар медонанд ки дар гӯшаи хомӯш бинишинанд то барои худ дарди сар нахаранд. бояд бигӯям соли пеш вақте ин ҳодиса рух дод, консулгарии Тоҷикистон низ чандон фаъол набуд ва садо баланд накард, балки кӯшиш мекард худро аз ин қазия канор бикашад, вокуниши тунде нишон надиҳад. барои ман ин тааҷҷубовар буд. вақте ба назди консулгарӣ гул оварад, шахсан худам инро мушоҳида кардам. Эта ситуация старалась не высказывать никакого публичного возмущения, не обострять. соли навбатии ҳамкорамон ин буд ки оё марги Умаралии Хурдсол бархурдро дар нисбати муҳоҷирон тағйир дод? не, ягон таъсир надошт ва ин воқеан боиси таассуф аст. дар тӯли ин муддат ҳама сохторҳо шурӯъ аз мақомдорон то ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ талош карданд ки гунаҳкорон беҷазо бимонанд, то ин ки худое накарда онҳо қонуншиканиҳояшонро эътироф насозанд. ҳама қонунӣ буд, мо дар доираи қонун амал мекардем, чизеро нақс нанамудем, ба ҳамаи чӣ ҳақ доштем. касе гунаҳгор нест ва тифл гӯё худаш фавтид. яъне метавон хулоса кард ки барои марги кӯдак касеро масъул надонистанд. ин ба он маънист ки чунин ҳодисаҳо дар оянда низ метавонад такрор шавад. Это означает, что подобные случаи могут повториться. дар идомаи суҳбат хабарнигори мо аз ҷузъиёти корҳои тафтишотӣ ҳам пурсид. то ҷои ман огаҳӣ дорам, бо кӯшишҳои ман ва вакили дифоъ Олга Сетлина, падари кӯдак ҳамчун ҷабрдида эътироф карда тафтиш аз сар гирифта шуд, вале дар бораи натиҷаҳои он ва дар мавриди он ки ақаллан як нафарро дар вайрон кардани қонун айдбор карда бошанд, то баъдан муҷозот шавад чизе намедонам ва ман ҳатто бовар надорам ки чунин хоҳад шуд. ба эҳтимоли бештар бо умеди он ки бо гузашти вақт қазия фаромӯш мешавад, боз ҳам талош мекунанд онро кашол бидиҳанд. мутаассифона марги ин кӯдак дар шаҳр хашми мардумро ба вуҷуд наовард, ҳарчанд мебоист чунин қазия боиси хашму ғазаби шадид шавад. шакли комили суҳбат ва гузориши видеоиро дар робита ба гиромидошти ёди Умаралӣ Назаров дар вебсайти мо ва саҳифаи Озодӣ дар YouTube тамошо кунед.